агар модар набошад ҷисми инсон сохта намешавад ва агар китоб набошад рӯҳи инсон парвариш намеёбад. салому дуруди бепоён ба тамошобинони шабакаҳои иҷтимоии рӯзномаи Хатлон. ин навбат аз сокинони шаҳри Бухтар пурсон мешавем ки се китоби дӯстдоштаи онҳо кадомҳоянд, бори охир кадом китобҳоро мутолиа намуданд ва чӣ бардоштҳои неке аз онҳо гирифтаанд. китобҳое ки бори охир ман мутолиа кардам, ин романи воситаи Сотим Улуғзода, Ҳасани Арӯбакаши Мирзо Турсунзода ва китобҳои Захмини Муъмин Қаноат мебошад. китобҳое ки ман ахирон хондам, ин ашъори шоирони муассири имрӯза аз Усмони Билолӣ, аз Амриддини Назирин ва аз Меҳрубоншоҳ, як шоири ҳам шаҳри мо аз шаҳри Бухтар. се китобе ки ахиран мутолиа кардам ва бароям бисёр ба дилам наздик аст, пеш аз ҳама ин китоби бисёр пурарзиши пешвои миллат, чеҳраҳои мондагор мебошад. китобҳои мутолиа кардаи ман бештар аз адибони классик мебошад, аз ҷумла Бӯстони Саъди Шерозӣ, Гулистони Саъди Шерозӣ ва инчунин Баҳористони Абдурахмони Ҷомеъ ва рисолаи Дилкушои Убайди Зоконӣ мебошад. Инчунин Дастурулмулуки Самандархоҷаи Тирмизиро дирӯз порчаашро хондам ва ҳамеша ҳамарӯза кӯшиш мекунам вақти муносиб ёфта китоб мутолиа намоям, чун дар умқи китоб меравӣ инсон вақте китоб мехонад худро дар дунёи дигар ҳис мекунад. ман низ мехоҳам аз ин дунё баҳравар гардам ва ҳатман вақте худро ҷудо мекунам барои мутолиа китоб. китоби анамин чеҳраҳои мондагор, китоби забони миллат, ҳастии миллат, ҳасани арӯбакаш, қобуснома. се китобе ки ман бори охир мутолиа намудам, ин Ҷомеулҳикоёт, Калила ва Димна ва фарҳанги забони англисӣ мебошад. бори охир ба китобҳои асосгузори Сулҳ-Ваҳдати Миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурияти муҳтарам Эмомалии Раҳмонро диги хондам. инчунин асари пешвои муаззами миллат, чеҳраҳои мондагор, тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён ва бештар китобҳои қаҳрамони Тоҷикистон, Садриддини Айнӣ, намунаи адабиёти тоҷикро мутолиа намудам. китобҳои бори охире ки ман мутолиа кардам, ин аз адиби классики тоҷик мебошад, Абуалӣ ибни Сино мебошад, ки номи китобҳои он, яъне номи асарҳои он Донишнома, Шифо ва Наҷот мебошад. ва инчунин китоби адиби тоҷики Абулқосим Фирдавсиро низ Шоҳномаи онро мутолиа кардам. се китобе ки мутолиа намудам, ин Қобусномаи Амир Унсурмолии Кайковус, ҳикояҳо аз Маснавӣ, мактаби кӯҳнаи Садриддин Айнӣ мебошад. китобҳое ки бори охир мутолиа намудам, Дашти Морон аз муаллиф Сорбон, Мактаби кӯҳна, Марги Судхӯр, ҳамчунин китобе ки айни ҳол мутолиа карда истодам, китоби Муҳаммад аст, китоби бадеӣ аст аз Маъруф Бобоҷон, ки айни замон мутолиа карда истодам.